салом ва рӯз ба хайр бинандаҳои азиз. Сархати хабарҳоро аз студияи марказии радиои Озодӣ тамошо доред. Дар чанд дақиқаи баъдӣ аз боздошти се паноҳандаи ғайриқонунии тоҷик дар Олмон ва суръати интернет дар Тоҷикистон суҳбат хоҳем кард. хабаре аз Бадахшон дорем, ки ҳукумати он боғи марказии фароғатии шаҳри Хоруғро аз сарпарастии Бунёди Оқохон гирифта ба моликияти давлатӣ табдил медиҳад. раҳбари ширкати сохтмонӣ пас аз марги муҳоҷири тоҷик боздошт шуд ва афзоиши ҷиноятҳо барои соҳиб шудан ба iPhone 13 хабарҳои дигар ҳам дорем. шоми 9 август президенти Украина Владимир Зеленский зимни муроҷиат ба мардуми ин кишвар дар бораи ҳодисаи таркиш дар фурудгоҳи Қрим чизе нагуфт, вале таъкид кард, ки ҷанг баъди озод намудани Қрим аз таҷовузгарони Русия хотима хоҳад ёфт. мақомдорони рӯ ба Москав дар минтақаи Қрим мегӯянд, таркиш дар фурудгоҳи низомии деҳаи Новофедоровка боиси марги як нафар шуд. Сергей Аксёнов, раҳбари таъинкардаи Москав дар Қрим, дар канали Телеграм навишт: бар асари таркиши 9 август як кас ҳалок шуд. ниҳодҳои тандурустии ин минтақа иттилоъ медиҳанд, ки дар таркиш 5 нафар, аз ҷумла як кӯдак ҷароҳат бардошт. вазорати мудофиаи Русия хабар дод, ки инфиҷори аслиҳаву муҳимоти нирӯҳои ҳавоӣ сабаби як таркиши бузургтари дигар шудааст. ба қавли вазорат, фурудгоҳ мавриди ҳамла қарор нагирифтааст. вазорати мудофиаи Украина мегӯяд, сабаби таркишро намедонад, вале тахмин мекунад, ки Русия ин ҳодисаро барои тарғиботаш истифода хоҳад бурд. Русия дар соли 2014 Қримро ишғол намудааст. полисии Олмон дар марз бо Полша ва ё Лаҳистон 9 паноҳандаи ғайриқонунӣ аз ҷумла 3 шаҳрванди Тоҷикистонро боздошт кардаанд. ҷавонони боздоштшуда аз 22 то 37 сол дошта бе ягон санади расмӣ ба ин кишвар ворид шудаанд. дар ин бора расонаҳои русӣ бо такя ба иттилои мақомоти интизомии Олмон хабар доданд. полисии Олмон ҳамчунин дар марз бо Лаҳистон паноҳандаҳои ғайриқонунии эрониро боздошт карданд, ки ба визаи Русия ба ин кишвар омаданд. муҳоҷирон ба худ ба ҷуз шиноснома дигар ягон иҷозатнома барои будубоши расмӣ дар Олмонро надоштаанд. дар ин кишвар шумори зиёди муҳоҷирону паноҳандаҳои тоҷик кору зиндагӣ мекунанд. аз моҳи январ то июли соли 2021 беш аз 190 шаҳрванди Тоҷикистон барои дарёфти паноҳандагӣ ба мақомоти Олмон муроҷиат карда, аз ин миён 45 дархост қабул ва 127 дархост рад шудааст. мақомоти Русия раҳбари як ширкати сохтмониро дар Москав барои марги 3 муҳоҷир аз ҷумла шаҳрванди Тоҷикистон дар як чоҳи канализатсионӣ дар минтақаи Люблино боздошт кардаанд. кумитаи тафтишотии Русия хабар додааст, ки ҳодисаи марги 3 муҳоҷирро таҳқиқ доранд ва раҳбари 38-солаи ширкати сохтмониро боздошт кардаанд. ҳодиса 7 август дар минтақаи Люблино вақте рух дод, ки 13 коргар ҳангоми анҷоми корҳои таъмирӣ дар як чоҳи канализатсионӣ ба даруни он афтодаанд. 6 нафари онҳо тавонистанд мустақилона берун шаванд, вале 4 нафари дигарро наҷотбахшон, ки ба ҷои ҳодиса омада буданд, берун кашиданд. ҷасади 3 муҳоҷирро, ки 2 нафари онҳо шаҳрвандони Қирғизистон ва 1 нафар аз Тоҷикистон буданд, рӯзи 8 август пайдо карданд. дар робита ба ин қазия барои риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. дар минтақаи Люблинои шаҳри Москав, ки бозорҳои бузургтарини ин шаҳр дар ҳамин минтақа ҷойгир шуданд, шумори зиёди муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ кор мекунанд. ҳукумати вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон боғи марказии фароғатии шаҳри Хоруғро, ки зери сарпарастии Бунёди Оқохон буд, ба моликияти давлатӣ табдил дод. кормандони иҷораи замин ба ҳуҷҷатгузории ин тағйир сар карданд, вале намояндагони Бунёди Оқохон аз шарҳи масъала худдорӣ намуданд. Ризо Назарзода, раиси шаҳри Хоруғ, дар суҳбат бо Озодӣ ин хабарро тасдиқ ё рад накард, аммо як манбаъ аз ҳукумати шаҳр гуфт, феълан як гурӯҳ аз идораи замини шаҳр ба омода кардани санадҳои нави боғ машғуланд. ин боғ дар соли 2013 аз тарафи ҳукумати вилояти мухтории кӯҳистони Бадахшон ба муносибати 40-солагии имомати Оқохони чорум ба ихтиёри Бунёди вай вогузор шуда буд. як корманди собиқи Бунёди рушди Оқохон гуфт, барои нигаҳдории боғ маблағи ҳангуфт сарф шудааст ва ҳадафи аслӣ истифодаи озодонаи сокинон аз он буд. пештар хабар расида буд, ки литсеи Оқохон низ баста шуда, аз кӯҳдомани Хоруғ паёми истиқболӣ нисбати Оқохон барчида шудааст. суръати интернети мобилӣ дар Тоҷикистон ба фарқ аз як сол пеш каме беҳтар шуда, аммо дар миёни кишварҳои Осиёи марказӣ ҳамоно суст аст.
بر پایه رده‌بندی اسپیدتست گلوبال ایندکس که سرعت اینترنت موبیلی را در 139 کشور جهان تحقیق کرده است، تاجیکستان در موقع 132 جای گرفته است. این نشانداد نسبت به یک سال گذشته 2 زینه بالاتر است. در رده‌بندی پارسال تاجیکستان در جای 134 قرار داشت. در همین گزارش اسپیدتست گلوبال ایندکس از ماه ایون از روی اینترنت ناقلی تاجیکستان برعکس 1 زینه پایین‌تر رفته است. بین 182 کشور تاجیکستان در جای 122 قرار دارد. سرعت اینترنت در کشور به فرق از قرقیزستان 1 برابر سست‌تر بوده است. آرزوی صاحب تلفن آیفون 13 شدن پای یک ساکن شهر ترسونزاده را به زندان کشید. بنا به اطلاع وزارت کارهای داخلی تاجیکستان، مرد 44 ساله برای از خود کردن تلفن گران ارزش آیفون 13 پرو مکس به یک زن حمله کرده است. حادثه روز 5 آگوست رخ داده است. مرد صاحب آیفون را لط و کوب نموده تلفنش را غارت کرده است. حالا او در بازداشت است و تحقیق قضیه شروع شده است. ضرری رسانیده او 16,000 سومانی حساب شده است. مثل اکثر کشورهای دیگر دنیا در تاجیکستان هم بسیاری ها میخواهند صاحب آیفون 13 شوند، اما به دلیل خیلی گران بودن نرخ آن این آرزو برای اکثریت دست نورست میماند. برخی هم برای اجرای خواهش خود دست به جنایت میزنند. یک روز قبل وزارت کارهای داخلی کشور از غارت شدن آیفون در یک مغازه دوشنبه خبر داده بود. در این حادثه یک ساکن ورزاب گمانبر است. و چون معمول در این قسمت برنامه از قرب اسعار میگوییم، امروز 10 آگوست بانک ملی تاجیکستان قرب روبل روسی را به تغییر مانده است. 1000 روبل 164 سومانی و 60 درم معین شده است. $1 آمریکایی به 10 سومانی و 25 درم و 1 یورو به 10 سومانی و 51 درم برابر است. این معلومات درباره قرب رسمی اسعار خارجی است. در بانک‌های تجارتی قرب دلار و یورو و روبل میتواند پایین یا بالاتر باشد. سپاس از همراهیتان در برنامه سرخط رویدادها. خبر و گزارش مهم و جالب دیگر رو بعد از 3 ساعت در برنامه اخباری آزادی پیشنهادی شما میکنیم. تا اون لحظه خدا نگهدار.